салом алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама подписчикои ютуб канали Салоҳи Ҷома. Гуфтанем ки моҳи шарифи рамазони як бор дига ба ҳаматон муборак боша бародарои ма, бародарои муҳоҷир дар асобина. Як видео ва як муроҷиат гуфтем бикунем, хато накунем. Кадоме ки дар моҳи шарифи рамазон ҳиҷома мия, фарқ надорад кадом точкаи Салоҳи Ҷома боша, кадом мия ҳиҷома мекуна, як ҷойнамози сафарагӣ қачи компас дора. Ин ҷойнамоз масалан дараи сафар метавонед истифода баред, хубтарай қачи компас дора, қиблара нишонтон мета ва ғайри ин як қуръони арабӣ, қуръони карим ба забони арабӣ ва бо як футболкаи Салоҳи Ҷома шумо да туҳфа мегарда, танҳо ба як ҳиҷома. ҳаракат кунем бародаро, и скидка, и тахфиф то моҳи шарифи рамазона охир шад, яъне ки то рӯзи ида идома дорад. Обод бошен, зинда ва саломат бошен. Бале, количество футболко ограничено, кадомат ки ми иншаллоh успеет кунин ҳастанд. Инҷа футболко Салоҳи Ҷома рақамҳо дар рӯи экран дар Шалковский метро ва ҳамчунон дорувои табиӣ барои инсононе ки риш надоранд, мехоҳанд риш бироранд, 5%, 15% харобон фарбешидан мехоҳанд. ин таблетко барои инсононе ки мисарошон мераза биотин, бениҳоят таблеткои хуб ҳастанд ва инсононе ки простатит доранд, беморӣ хронические заболевания ки мисол тез пешоб мераванд ва касе ки 4 витамин хӯрда наметавонад, яке аз беҳтарин 4 витамин ки бигем да капсула кардагӣ периоджим эфиопискиан метавонед ки иншаллоh ба рақамҳо рӯи экран занг бизанед ва ҳамчунон дастсафка дорем ба тамоми шаҳрҳои Россия. як занг бизанед, иншаллоh мо дар хизмат ҳастем. аллоҳ нигаҳбонтон боша, бо дуо бошен. бисёри навъи духиҳорам дар мо ҳаста, духиҳои шейхи арабистон аваргиам доруворамо, духиҳорамо Туркияво, Догистону, бисёри ҷоҳо ҳастанд. фақат як занги телефонӣ кунен, тамом. Ассалому алайкум раҳматуллоҳ.